Ассалому алайкум дӯстони азиз, бародару хуҳару апо. Навори навбатии мо ана ҳамин аст дӯстон, замини фурӯшӣ аст. Нафароне ки замин дар кор буд, ана ҳамин замини фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Аз ана ҳамин забор то инаис тарафи роҳ, ина кӯчада ҷубор. салому алайкум бародарҷоно ки ба сафедшави пӯст яъне пес меган танқисӣ мекашад. Мана бародарҷоно мо барои шумо раҳ овардем. Мана метавонед дастрас гиред барои сафедшави пӯст, пигменту таблетка ва маз. Инчунин барои касалиҳои писариаза маз, собун, барои ревматизм, буғумдард мана намуду аста. Инчунин барои угри, доначаву наракҳои рӯя гум кардан, аджими рӯя гум кардан, ҷинҷ мезанад, барои ҳамуно метавонед дастрас кунед. Ва инчунин шумо метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. Замин қарор дорад дар ноҳияи Сино, аз бозори Фаровон 2 километр то тарафи ана ҳамин хона дӯстон, кӯчаи Арбоб Хотун. Ана ҳамин замин аст. Инҷои даргузашт кардагиам 3.5 сотиқ замин. Диден чоркунҷамхи замини ҳавор. Инҷо деволи ҳамсоя аст. Маҳкам мекунедеш, тамом девол чапашидагия. Хоб, об, свет проблема нест. 3.5 сотиқ замин. Гир ба гир забор цемент блок бардоштагиам дӯстон. роҳш ба наздикӣ не ҷалаток шинондагиам, меган асфалт мешава. На аз ин тарафам роҳ, аз ин тарафам роҳ, аз ин тарафам роҳ, аз он тарафам роҳ. 4 тараф роҳ дорад дӯстон. ҷои даргузаш. ноҳияи Сино, бозори Фаровон 2 километр гуфтем, кӯчаи Арбоб Хотун 3.5 сотиқ замин. Нархи ин замин дӯстон 123 000 сомон аст. Муомила дорад. Ба доллар 12 000 доллар мешавад. Ба рубл 728 000 рубл мешавад дӯстон. Муомила дорад. Номерои телефон барои тамос 93 925 38. Ана ҳамин номерда занг мезанен. Соҳиби хона маълумоти пурра метиҳад дӯстон. Заборша бинед чӣ баланд аст. забори баланд сар мешавад. хоб, раҳмати каром барои диққат.